салом ба кулли ҳаводорони мавзӯъҳои футболӣ. Ҳаминак пешорӯи чанд бозиҳои муҳим ва гузаштаи на он қадар дур барномаи навбатии футбол ньюсро пешниҳодатон мекунем. Моро пайгир бошед. ҳафтаи гузашта барои футболбозони нобиға фаромӯшношуданӣ буд. Роберт Левандовски, Карим Бензема дар Лигаи Чемпионҳо хетрик карданд ва нобиғаи дигар Криштиану Роналду дар бозии хеле муҳими дастааш дар Премер-лигаи Англия. Агар Рангник дар бозӣ муқобили Манчестер Сити низ Роналдуро бе ягон баҳона ба майдон медаровард, шояд ваз тамоман дигар мешуд. Акнун баъзе далелҳои муҳим дар бораи корномаи афсонавии Криштиану Роналду ҷамъоварӣ кардаем. 3 голи португалӣ ба дарвозаи Тоттенхем худ як дастоварди олӣ аст. дар ин баробар голҳои мазкур барои ин футболбоз арзиши иловагӣ доранд. аввалин маротиба ӯ хетрики худро 14 сол пеш дар моҳи январи соли 2008 дар чемпионати Англия ба қайд гирифта буд. он вақт ҷабрдида Ньюкасл Юнайтед буд. Роналду рӯзи хетрик 37 солу 35 рӯз дошт ва ҳоло ӯ дар таърихи Премер-лига дуюмин калонсолтарин нишонзане гардид ки 3 гол дар як бозӣ задааст. рекорд ба Тедди Шерингем тааллуқ дорад ва ин корро дар 37 солу 146 рӯз доштанаш кардааст. умуман ин 59-мин хетрик дар карьераи Криштиану Роналду мебошад. барои муқоиса Месси ҳамагӣ 55 адад дорад. корномаи дарозумрии футболи Роналду афсонавӣ аст. ситораи португалӣ 16 мавсим пайҳам дар чемпионат беш аз 10 ҷамъи гол задааст. болои ҳамаи ин ӯ ҳамакнун беҳтарин нишонзани таърихи башарият эътироф карда шуд. ҳоло дар ҳисоби Роналду дар умум 807 гол аст ки бо ин рекорди Йозеф Битсанро шикаста кард ки ӯ дар ҳисоби худ 805 гол дошт. дер ояду шер оядаш ҳамин аст. сари зулфи ту нашуд, сари зулфи дигаре. ба ҳамин маъно ба вазъияти баъзе масъалаҳои футболӣ мардуми мо мақоли мазкурро айни муддао истифода мебаранд. акнун хабару овозаҳо нисбати баргашти Месси ба Барселона зиёд мешавад ва инам дар ҳолест ки дастаи феълии ӯ ПСЖ аз идомаи ягона мусобиқаи мавриди орзуҳои парижиҳо Лигаи Чемпионҳо маҳрум шуданд. хабарнигор Адриан Гренье ба истинод ба Жерар Ромеро гуфтааст ки ҳамлагари ПСЖ Лионел Месси метавонад ба Барселона баргардад. ба гуфтаи ӯ падари футболбоз аллакай ба раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ тамос гирифта масъалаи интиқолро баррасӣ кардааст. Месси аз соли 2000 то соли 2021 дар системаи бошгоҳи Барселона буд ва тобистони соли 2021 пас аз ба итмом расидани шартномааш ба ПСЖ гузашт. худи ҳамлагар мехост ки шартномаро бо каталониҳо тамдид кунад, аммо клуб бо далели вазъи бади молӣ иҷоза надод ки шартномаро сабти ном намоянд. Месси акнун дид ки дар Париж вазъият вазнин аст, мехоҳад баргардад ба Барселона. ин шабеи гулбазми хеле машҳури гул баромад аз замин дид ки вазъиятҳо вазнин аст. гуфтем Месси ба Барса баргашта низ ин ҳам сабаб дорад. дастаи каталонӣ аз оне интизораш будем зудтар ба мавқеи аввали худ бармегардад. баъди равзанаи трансферии зимистона ин даста мисле ки барои шикаст нахӯрдан қасами қатъӣ хӯрда бошад. дар бозии охиринашон муқобили Осасуна Ферран Торрес ва дигар ҳамтоҳояш ҳарифонро ба қавле нафаскашӣ намегузоштанд. онҳо тавонистанд ки ба дарвозаи Осасуна 1 то 2 то не балки 4 голи беҷавоб зананд. мураббие ки аз рӯзи омаданаш ҳис кард ки Барселона чӣ мушкилӣ дорад ва бинед ки бо рафт кардани ин мушкилиҳо дигар Барселона ҳамчун дастаи шикастхӯрандаи чемпионати Испания нест ва андешаи манам дар бозии ояндаи Барса ки муқобили Реал Мадрид аст пурра ба ғолибияти Барселона такя мекунад. ҳарчанд Реал рӯзҳои охир аз худ ба мисоли аждаҳое дарак медиҳад. гап сари ин аст ки Барселона бори охир рӯзи 20 январ аз Атлетик бо ҳисоби 2-3 мағлуб шуда буданд. баъд аз онҳо 7 ғалаба ва 3 мусовӣ ба даст оварданд. яъне дар 10 бозии охир онҳо шикастро ба куллӣ фаромӯш карданд ва танҳо барои ғолибият азм бастанд. шумо чӣ умедҳо доред аз Барселона? метавонад Реалро шикаст диҳад?
неймар ку ба қавле майлаш вале мессиро то ин ҳад хору зор надида будам. ин нобиғаи футболро замони дар барса буданаш касе таҳқир намекард ва танҳо ба амалҳои ҷодувонаи ӯ аз ҷой бархеста каф мекуфтанд. месси арзиши чунин дастгириҳоро дорад. мухлисони париж сен жермен дар бозии даври 28-уми лигаи 1 фаронса бо бордо ҳамлагарон неймар ва лионел мессиро таҳқир карданд. ҳар дафъае ки ҳамлагарон тӯбро ба даст меоранд, мухлисон ҷониби онҳо садо баланд мекунанд. мухлисон инчунин ба ҳамлагарон суханҳои таҳқиромез мегуфтанд. бозӣ дар варзишгоҳи Парк де Пренси Париж баргузор шуда бо пирӯзии мизбонон бо ҳисоби 3-0 анҷом ёфт. дар баробари ин неймар муаллифи яке аз голҳо гардид, вале тамоми ҷаҳон шоҳид буданд ки чӣ хел мухлисони дастаи ПСЖ дар минбар бар зидди футболбозони худӣ, махсусан Лионел Месси ва Неймар мубориза мебаранд. натиҷаҳои Месси дар чемпионати Фаронса воқеан нигаронкунанда аст, вале бовар кунед ин муваққатӣ аст. Месси ҳатман ба сатҳи қаблии худ бармегардад. мухлисони ПСЖ бояд маданияти мухлисиро аз ҳаводорони Манчестер Юнайтед биомӯзанд. дар бадтарин марҳилаҳои карьераи Криштиану Роналду ҳеҷ вақт зидди ӯ садо баланд накарданд, чун бовар доштанд ки ӯ як рӯз барои ин даста кори арзишманде мекунад ва хетрики охираш ҳамаи яъсу ноумедиҳоро бартараф кард. мухлисони ПСЖ бояд афсӯс нахӯранд ки Месси доранд. Месси бояд таассуф бихӯрад ки дар ПСЖ аст. челси аз роҳбарони ҳукумати Британияи Кабир дар мавриди сабуктар кардани маҳдудиятҳои болои бошгоҳ мондашуда хоҳиш намуд. чӣ тавре The Telegraph менависад, бошгоҳи лондонӣ дар мавриди манъи таҳримотҳо оиди трансферҳо ва тамдидкунии шартнома бо бозигарон хостор шудааст, зеро ки аз он ҳарос дорад ки чунин вазъ ба камбуди бозигарон дар ҳаят мерасонад. шартнома байни челси ва дефоъгарон Аспиликуэта, Антонио Рюдигер ва Андреас Кристенсен тобистон ба этмом мерасад. агар ҳукумат ба челси тамдидкунии шартнома бо бозигаронро иҷозат надиҳад ва манъи амаликунии трансферҳоро бекор насозад, дар ин сурат бошгоҳи лондонӣ кӯли ин футболбозонро аз даст дода бо бозигарони дигар иваз кардан наметавонад. санаи 10 март ҳукумати Британияи Кабир муқобили Роман Абрамович таҳримҳо эълон намуда кӯли саҳмияҳои соҳибкори рус аз ҷумла саҳмияҳои бошгоҳи футболиро маҳкам кард. таҳримҳо муқобили Абрамович вазъи челсиро мушкил намудааст. фурӯши бошгоҳ ҳам боз мондааст. дар ин бора ҳукуматдорон корбарӣ доранд ва ҳамчунин анҷомдиҳии трансферҳо ва тамдидкунии шартнома номумкин аст. номардии сиёсатро болои футбол тамоман қабул надорам. ҷанг мешавед, шудан гиред, фақат футболро нарасед. дастаи Барселона ҳарифи сарсахти худ дастаи Реал Мадридро бо ҳисоби бузург торумор карду чемпион шуд. ин хабари нав аст ва ҷои ҳайронӣ надорад, чун гап сари мардҳо не, балки занҳо меравад. мардҳо ҳоло қудрати шикасти Реалро надоранд. дастаи бонувони Барселона Реалро бо ҳисоби 5-0 шикаст доду пеш аз муҳлат дар чемпионати Испания сазовори пирӯзӣ гардид. ҷониби Блауграна дар кӯли 24 бозиҳои мусобиқа бо ҳисоби умумии 136-6 зафар ёфта, дар ҳисоби онҳо 72 хол аст ва ин шароит фароҳам овард ки 6 давр пеш аз анҷомёбии чемпионат онҳо ғолибият дар чемпионатро истиқбол бигиранд. мақомдори зинаи дуввум Реал Соседад бошад, 50 хол дорад. Барселона бори савумин пайҳам қаҳрамон шуда дар умум 7 ҷоиза дорад ки ин рекорд аст. худо чунин рекордҳоро ба бачаҳоам бидиҳад. чӣ гуфтед? ин охирин хабар буд. хайр.